Оча, инами духира буш ика хушрӯй, мада бисёр маъқул шудай, уже духи дӯстдоштам шидай. Ина нав буш кашидам, нав харидамаш, уже ай ҳамаи духиҳои дига баъд ман фуромӯш кардам, барое ки мада буш бениҳоят маъқул шудай. Амхали духи зура ман, рости гап, вообще даҳоёҷа сар. Ин новинка аз компания Фаберлик. Новинкай аз Фаберлик духи. Мада бениҳоят ами духи маъқул шуда, в сердце прям запала. Бисёре духтаро мегӯянд, ки маъқулшон шудаги, аҷоиб бӯи хушрӯ дора. Мада аҷоиб бисёр маъқул шуда, аҷоиб бӯи хушрӯ дора, цитрусовый аромат и такой в сочетании с ягодным ароматом, фруктовый аромат. Духтарои ёш да мешава, занҳои калон да мешава, шуморо ми духи ёш мегира, свеж мегира, да, молодой такой аромат. Хона бӯи ами калистай. Бӯи баҳор мекуна, бӯи свежесть мекуна, цветами, как будто мы в цветочном поле. Вот, например, здесь у меня. Цветочный рай. О, цветочный рай миҷадай неки, ай миҷа цветочный рай пахнет. Буш хушрӯяди, аҷоиб бӯи хушрӯ дора. Ҳо, аҷоиб бӯи хушрӯ дора вообще. Мада, короче, ами духи бениҳоят маъқул. Флакончикша бибу, чӣ хушрӯяд. Флакониш аккуратнякай, хушрӯвакай. Ина. 50 миллилитр. 50 миллилитр. Стандарт. И вместительный флакон, точно ягон сумкачада влезет, да. Барои ами, бонувони азиз, барои худтона заказ кунед, худтона хушрӯ нигоҳ кунед, худтона ранги цветок ҳис кунед. Бародарои азиз, шумо занҳотона, хоҳаротона, апоотона ранги цветок ҳис кунед шумони. Барои ҳамин марҳамат, ами духира заказ кунед, бениҳоят аромати хушрӯай. Нархш ни дастрас? Нархш точно дастрасай, 100%. Вот. Просто ҳозир мо намегӯем дар видео, ки нархҳо пасту баланд мешаванд. Видео места, баъд, мисол, як моҳ пас ягон кас менависа, мега, ки нархи хеле бу, чи ба хел шида гуфта. Барои ҳамин занг бизанед дар Ватсап, дар рақамҳои болои экран, нархша мегӯем, савдо мекунем. Фикр накунем, ки мо ай духи шапидагӣ шумо дароӣ мекунем. Баъзеҳо мегӯянд, ки Сабрина, худат мешапӣ, баъд мо дароӣ мекунем. Не, мо прямой аз компания клиенту дар равон мекунем. Ҳамаш упаковка да духи мо, ҳамаш оригиналанд, через компания равон карда мешавад. Мо доставка тамоми шаҳрҳои Россия, Тоҷикистон, ҳамаи ҷо дорем. Марҳамат, метавонем, ки заказ кунед бо дили пур. О, барои ҳамин марҳамат, дӯстони азиз, заказ кунед, любой тамоми ҷои Россия, Тоҷикистон доставка ҳастай, любой шаҳр доставка ҳастай. Марҳамат, заказ кунед.